Маҷлина Келменди 25 сола нахустин варзишгари Косово шуд, ки барандаи медали тиллои Олимпиада дар Рио-де-Жанейро дар бахши ҷудо гардид. кишвари Косово, ки соли 2008 истиқлолияташро аз Сербистон эълон кард, барои нахустин бор аст, ки дар бозиҳои мӯътабари варзишӣ иштирок мекунад. пирӯзии Маҷлинда ба шарофати мағлуб кардани рақиби итолиёиаш Одетта Ҷуфрида имконпазир шуд. ин кишвари хурди Балкан соли 2014 ба узвияти Кумитаи Байналмилалии Олимпӣ пазируфта шуд ва то он замон варзишгарон зери парчами кишварҳои дигар ҳунарнамоӣ мекарданд, аз ҷумла Маҷлина Келменди. ин хеле муҳим аст. дар Косово мардуми зиёд, ба хусус кӯдакон, ба ман ҳамчун қаҳрамон нигоҳ мекунанд. ман исбот кардам, ки ҳатто баъди ҷанги хонумонсӯзе, ки аз сари мо гузашт, онҳо метавонанд ба мақсади худ бирасанд. агар онҳо ташнаи медали олимпӣ бошанд, ҳатман ба он муваффақ мешаванд. олимпиадаи имсола рекордҳои нави дигарро ҳам ба намоиш гузошт. аз ҷумла рӯзи якшанбе Сара Сиёстром аз Шветсия дар шиноварӣ бо методи баттерфляй нахустин тиллои олимпиро бурд. Сиёстром қаҳрамони се каратаи ҷаҳон дар фосилаи 55,48 сония масофаи 100 метраро тай ва рекорди нави олимпӣ гузошт. тими духтаронаи камонварони Русия натавонист дар сабқат бо Кореяи Ҷанубӣ ба тилло мушарраф шавад. мақоми аввал дар рақобатҳои рӯзи якшанбе насиби кореягиҳо шуд ва русҳо баъдан гуфтанд, дар пасманзари моҷароҳои марбут ба истеъмоли допинг андаке хаставу рӯйҳафтода буданд. шаби якшанбе Майкл Фелпс дар шиноварии эстафетаи озод ҷойи аввалро гирифт ва ин 19-умин медали тиллои варзишгари амрикоӣ шуд. ин рекорди Фелпс дар ҷаҳон собиқа надорад. барои Ӯзбекистон ҳам рақобатҳои якшанбе рӯзи хубе буд. дар риштаи ҷудо Ришод Собиров барандаи медали биринҷӣ шуд. нахустин медали олимпии имсола ва он ҳам биринҷиро дар бахши ҷудо ба Ӯзбекистон варзишгари дигар Диёрбек Урозбоев таъмин кардааст.